ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам барои шумо папленои 90 сомаро аз продажара нишон медиҳем. анам қарки мондагишона шумо метавонед ки сразу бигиред чибаки ё ҳамаги 3 донаи 4 донаи мондагианд. ё санги дизайнер задагианд. дизайнер сангошон нормалния сваровски ҳам дораи дарунда баъд хамелеон ҳам редка шуда ҳастай, но гаранти қатъиян сангош намерезан аҷоиб бутан. нақли чи ҳам дорем, инаи гандамак ҳам ҳастай, фақат чизое ки набудан. чизое ки набудан ҳам чизора ози бо омагиан. ина чизоша 100% мо шумода мепартем расветгоша шумо вибртона кадам бигиред. чизое ки мо шумода мепартем тозаҳан, витрин нестан, фақат чизе ки шумо даромад мекунем гарантия қатъиян. сангошон намерезаст, даже стирал неда намереза, балки проверка кардагиай. анаиш гандамаки таш кафейни. ин чизое ки шумо суроғ мекардем, як вақт тамом шуда будан. аввора инамо бо пайдо кардем барои шумо. нарамад кадоме ки мегирин, ҳамо одамо скриншот кунин, партоин. просто так нанависин. чанд сомай 90 сомон, 90 сомон, сангош дизайнерский, намала без наличия ё картаи салом қатӣ намешавад. фақат шумо метавонед ки наличка дошта бошед, агар занг бизанед, инами чизое ки ёз дидестин, пока ҳозир ҳастад. не гандама ки ранги сабз як дона мондааст. анаи зардо ҳаста, и зардо ҳам 5 та мондагиай. аям 2 дона мондагиай пока. анаи зардо ҳам ҳозир 2 дона ё 4 дона мондагиай. аи зардош нарамад бинем. ин чизое ки ӯз шумо да мепартем 100%. чизои материали дубайскиам. дубайскиро медонед ки чӣ хел бақувватай. паплини дубайския. ҳозир шумо шошем вақти бозор мерен, ам ё ласаш баромадагиай, шуморо лас метан, меган дубайския. шумо мехарем барои ки ҷа камтар арзонтараи нархаш, фикр мекунед ки дубайския паплина. не, вай паплин нест, вай ласои арзона ки димсортан шумо да мегзаронанд. ҳар чизое ки мо равон мекунем гарантияш қатӣ. паплини тозаи дубайския якм сорт, санги дизайнер задагӣ 90 сомонӣ. хулоса ҳамин чизое ки ҳамин имрӯз буд барои шумо намоиш додем. метавонед ки барвақттар занг занед, чӯба ки тамом нашава. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.